салом алейкум мардуми тоҷик. Чӣ хеле мо шумо медонем Тоҷикистон як чорфинали чемпионати Азия дай бо ҳамроҳи Урдун бозӣ дорад ва касое ки дар Қатаран мардуми тоҷик билет надоранд дар омадани стадион да ё ки ай Абу-Даби омадестанд, ай Дубай омадестанд, ай Дурӣ омадестанд билет надоранд, мо шуморо ёрдам метавем бо ҳамроҳи акаи Ҳамид. Шумо метавонед ки ай мо билета харидорӣ кунем ва ҳамамон дар як сектор ҷамъ бишем, якҷоя мухлисӣ кунем, барое ки удов вақте ки мо омада будем ҳарҷо шунонда будандмон ва мо натонистем мухлисӣ кунем. Барои ҳамин касое ки билет хариданиен ай дарини сайт категорияи яга бихарен, барое ки ҳамамон якҷоя бишинем, ҳама якҷоя мухлисӣ кунем бачакҳои тоҷики химона. Бо ҳама шавзи хубтар бо акаи Ҳамидҷон мегӯям. Да, начало матча 14:30. Прошу всех прийти пораньше. Мы с 11:30 будем на стадионе. И билеты я всем раздам возле стадиона. И, пожалуйста, если кто хочет самостоятельно купить билеты, берите, пожалуйста, первую категорию. Иначе мы будем опять нас по всю стадион мы будем сидеть, неудобно будет. Поэтому давайте стараться, чтобы мы были все вместе. А вместе мы будем все. Сила. Тоҷикистон ба пеш. Futboli Tojikiston! Futboli Tojikiston! Ma Tojiki toj dare! Ma Tojiki toj dare! Monang nomuz dare! Monang nomuz dare! Tojikiston! Pakistan! Tojikiston! Pakistan! Tojikiston! Pakistan! Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, вақте ки тамоми Эронро дидам, тамоми мардуми Ӯзбекистонро дидам, тамоми мардуми Тоҷикистонро дидам, ҳама Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Ҳамон медонем футбол. Мо ҳам як дуо мекунем худованди бузург сафари нек момута поку парвардигоро барем ба сари баланд, парчамон дар осмон парпарафшон бошаву бар бигардем. Худованди бузург давлати дунёро дар тоҷи сари ҳамон барезонад. Аллоҳу акбар. Бо мо бошед. мегӯм ку дӯстмурод аз баҳру баҳр медиҳад нав хабар. Тоза барои хабарои тару тоза ина айхонам бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегӯм мебурам. Мерем бародаро, ҳам тамошо мекунем, ҳам дидан мекунем. Сафар ай бародарои азиз. мо сафар даем, мо ита ба фикрам ки самолето ҳам ба фикрам ки ҷо зайнид буда ита мо через Самарқанд мерем. ҳозир мебурем таксида мешинем ро ҳакӣ мекунем. Худо ёру мададгортон. иншалло ки мебинем дар тақдирмон чизе ки боша. ман худам одами сафаракиам. чӣ хеле ки Мирзо Турсунзода гуфта ҳайфи умри беҳтаринам дар сафар бигзашт. акморо худованд дар пешонимон ҳамин насибу тақдири навистагӣ буда ки мо фақат дар сафарем. не ки магар ки мо нарем, мо дастгирӣ накунем тоҷикора, мо якдигаримона хумон дастгирӣ накунем, ҳеҷ ки моро дастгирӣ намекунад. барои ҳамин қадр ҳамчун дастгирӣ, ҳамчун дӯстона, фақат шумо ҳамин овоз битен Тоҷикистон ба пеш бигӯем. иншолло ки худованди бузург худаш ҳаст ва мо боварӣ дорем ки мебурем. ҳамин чӣ хеле ки ҷаноби олӣ пешвои миллатмон дуо дод, дидем ин ахтон бародари азиз. иншолло ба дуои ҳамин падари бузургвормон аввалуш худо охируш худо даст боло мегардем. аллоҳу акбар. худо нигаҳбонтон. баъди иқа Тоҷикистон ба пеш гуфтани дигар миллатҳо мара дилам ҳамин қафаси синам қариб мебуромад. барои ҳамин хостум тасмим гирифтам ки ҳар чизе ки шава нашава ман бояд бурам. худо ёру мададгори ҳама. худо нигаҳбон.